бахши сабни асоди ҳолати шаҳрвандӣ масъулияти баландеро дар назди ҷомеа нисбати ба низом даровардани ба қайдгирии таваллуд, никоҳ, вафот, муқаррар намудани падарӣ, тағйир додани насаб, бекор кардани сабти ақди никоҳ ва фарзандхониро ба ӯҳда дорад. аз ҷониби кормандони бахши сабни асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри нав барои пешгирии ҷудошавии оилаҳо ва саривақт аз қайди никоҳ гузаштани оилаҳои ҷавон корҳои тарғиботию ташвиқотӣ бурда мешавад, чунки ободии ватан аз ободии ҳар хонадону оила ибтидо мегирад ва ободии ҳар хонадон бошад аз фарзандони солиму солеҳ бохираду фарзона сарчашма мегирад. дар 6 моҳи соли сипарӣ гашта аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри нав 1298 таваллуди кӯдак ба қайди давлатӣ гирифта шудааст, ки аз инҳо 816 адади онҳо мувофиқи анъанаҳои миллӣ ба сабт гардиданд. инчунин 79 адад никоҳ бекор гаштааст, ки 54 адади он дар асоси ҳалномаи суд ва 25 адади он бошад дар асоси розигии худи шаҳрвандон ақди никоҳи онҳо бекор гаштааст. мақсади асосии бахши сабни асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар минтақа ҳар як нафари ҷомеаи шаҳрвандиро водор месозад, ки дар бораи солимии ҷомеа пойдории оилаҳо талош варзида барои ҳувияи миллӣ бақои давлат саҳмгузор бошанд. дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав, инчунин дар асоси нақша чорабиниҳои бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри нав якҷоя бо ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳот, инчунин бо шӯъбаи кор бо занон, кор бо ҷавонон, вохӯриҳо дар муассисаҳо, дар ҷамоатҳо доир мегардад, ки дар ин вохӯриҳо ба шаҳрвандон оиди пешгирии бекор кардани ақди никоҳ, оиди ба қайдгирии таваллуд, оиди ба қайдгирии никоҳ ҳамкории зич доранд. бояд гуфт, ки кормандони бахш бо шаҳрвандон кор бурда оиди ба номҳои миллии тоҷикӣ гузоштани шаҳрвандон аз қайди никоҳ гузаштан, гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, барқарор кардани сабти таваллуд, бекор кардани никоҳ ва ғайраҳо маслиҳатҳо дода мешавад.